бо дастгирии раёсати Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон дар назди Институти зоология ва паразитология ба номи Павловскии академияи мазкур озмоишгоҳи паразитологӣ муҷаҳҳаз бо асбобу таҷҳизоти муосир ба истифода дода шуд. Ҳамкоронамон аз ҷараёни ифтитоҳи он гузориш медиҳанд. таъмини бехатарии биологӣ ва амнияти озуқавории кишвар аз муҳимтарин ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад. махсусан масъалаи ташхис ва саривақт ошкор намудани бемориҳои хавфноки зоонозӣ ки манбаи табиӣ нигоҳдоранда ва паҳнкунандаи онҳо ҳайвонот ба шумор рафта боиси сироят ёфтани одамон мешаванд, аз муҳимтарин масъалаҳои илми паразитология ба ҳисоб меравад. зарурати он аст ки илми имрӯзаи мо бояд ки ҳамқадам бо илми ҷаҳонӣ бошад ва махсусан агар ки мо аксарияти шумо шояд мушоҳида карда бошед ки дар даҳсолаҳои охир чӣ гуна бемориҳои мухталиф, чӣ гуна дигаргуниҳо дар сохтори экосистемаҳо ба вуҷуд меояд ки ҳамаи ин хоҳу нохоҳ ба саломатии ҷомеа метавонад ки таъсиргузор бошад. аз ин рӯ барои мамлакат ниҳоят муҳим аст. бо дар назардошти зарурати рушди илмҳои табиӣ ва риёзӣ аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон гардид ки ин аз таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намудани ҳукумати мамлакат ба таъмини рушд ва инкишофи устувори кишвар гувоҳӣ медиҳад. чӣ ки мо медонем соҳаи биология, яъне қисми паразитология бе набудани озмоишгоҳ кор ва фаъолият карданаш ғайриимкон аст, чунки ҳар як микроорганизмҳое ки омӯхта мешаванд, барои омӯхтани онҳо шароити хуби корӣ ва озмоишгоҳи замонавӣ лозим мебошад. чӣ ки шумо дар ин ҷо мебинед, озмоишгоҳ бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ омода аст. бо дастгирии раёсати Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон дар назди Институти зоология ва паразитологияи ба номи Павловскии академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон озмоишгоҳи паразитологӣ муҷаҳҳаз бо асбобу таҷҳизоти муосир таъсис дода шуд ки дар ифтитоҳи он роҳбарияти Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон ва олимону кормандони академия иштирок намуданд. технология навин барои мо олимони ҷавон кори илмиро хеле осон мегардонад ва мо дар оянда бо чунин асбобҳои замонавӣ, бо чунин микроскопҳои замонавӣ корҳои илмии худро хубтар намуда ва дар ҷодаи илми тоҷик навовариҳои беназирро ҳадя менамоем ва боварӣ дорам ки хоб бо чунин ғамхориҳои пешвои муаззами миллат мо бояд ҷавобан мо содиқона кор намуда дар самти илми тоҷик навовариҳоро пешниҳод менамоем. дар дидори раёсати Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон ва олимону кормандон иттилоъ дода шуд ки озмоишгоҳи нав имконият медиҳад ки корҳо дар самти гузаронидани таҳқиқоти паразитологӣ вусъат дода шуда натиҷаҳои назарраси илмӣ ба даст оянд. ҳамчунин ифтитоҳи озмоишгоҳи мазкур бо дар назардошти шароити мавҷуда имконият медиҳад ки Институти зоология ва паразитология бо як қатор муассисаҳои давлатӣ, байналмилалӣ ва ташкилоту корхонаҳои хусусӣ ҳамкориҳоро ба роҳ монда фаъолияти худро барои рушди илм ва таъмини бехатарии биологӣ ва амнияти озуқаворӣ дар ҳамоҳангӣ бо дигар муассисаҳо вусъати тоза бахшад. Дилшод Алсамадов, Завқи Беки Зубайд, шаҳри Душанбе, Хабар.